Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, ино овози стирка ва инҷода ман каме картошка тайёр кардам. Об андохтам шоҳозӣ ва майда майда ҷушта пазад. Ва имрӯз мехоҳам каме ҳамҷоҳои уборка кардан. Берун ҳаво нағз, лекин шамолак 10 дараҷа. Ман инҷоя мехоҳам бинен чӣ хел безеб шуда ҳамаш. Амин углаш пупанак задаги аст. Мехоҳам тоза кардан ва ҳозир мехоҳам рафта аввал ҳамомхона тоза кунам, барое ки дирӯз дер шавҳарам ҳамаша тамом кардан ва уман гӯем кор беҳад бисёр ҳастай. Намедонӣ ки ай чӣ сар кунӣ, ай кадомаш сар кунӣ, хонаҳо ё ки ҳамомхонаву ҳоҷатхона. Барои ҳамин хубтараш аввал ҳамомхонаи тоза кунам, порядок кунам ва бо пагоҳ насиб шавад. Пагоҳ низ наметавонам ба фикрам, барое ки пагоҳ рӯзи шанбе. Имрӯз очам насиб ҷавоб мешан, оли телефон карда гап назадам катишон ки аниқ ҷавоб гуфтиян ё ки не. Умуман гӯем хайр. Ҳама хел бад балкон беҳад аҳволаш бад. Имрӯз шавҳарам омада ҳама коробкаҳоша ҷамъ карда бурда месупоранд. Ман ҳам амин коғазоя коробкаҳоя ҳамқали чизоя ҷамъ мекунам, мусор намепартомшонам. Ҷамъ карда бурда мефурӯшем, мехаранам коробкаҳоя. ҳанами хел дӯстони азиз, ҳозир ман рафта ҳамомхонаи тоза кунам хушрӯ ва баъд бо ҳатман нишон метиҳам. Те даста сиёвуш рафте. Хоп рафте. Берун чӣ хел офтобаки хушрӯ. Ман саркати хӯрока тайёр карда шудем. Аккуратнак раҳ равен, бо нағалтен. Вая бинан аку короша як тараф кати. ҳамомхонаи ростика ба ҳазур майда тоза кардам, ки ҳолам пурра нашудам. Ин тараф ман раҳи роста монда бача мошин вай кардем. Ис ман ана мехел рост. Ина бине фақат ам раҳои вай кати мерад. Пеши момош рафтастем мо. Чӣ хеле ки гуфтам, пушти сиёвуш намедонам ки охирон гапам чӣ буд. Умуман гӯем ҳамомхонаи пурра нашудам. Обед кардем, телефон кардам, очамшон омадем. Барои ҳамин гуфтем як равем момоша хабар гирему, баъд мебием бо бегонӣ. Ана мехел дӯстони азиз. Сиёвуш хулиганӣ. Ана мехел. Ана куҷо бери? Нилуфар соат 10 шаб мо нав омадем ва умуман рости гап имрӯз влог накардем, видео накардем. Хонаи очам шонда, барое ки очам ино катиштем, ҳамсояҳошон омадан шиштем ва ҳозир омаданда мана вай қариб меғалтидам. Омаданда баъд влог кардем ба фикрам. Вай мана ин ман, ин Нилушка. Рафтем ба фикрам видеои кӯтоҳак мешад ин влоги имрӯза. Мана пеши шумо рафтем. Пештона бинен нағалтен. Дадам хилози медроем. Мерем дӯстони азизу гиромӣ. Рафтем. Фонарика даргиром ки ҷо торик. Дӯстони азизу гиромӣ, мехонами аҳвол. Черепаха ҳаст. Мана яке аз тамошобинон пурсиданд ки черепахаи ай куҷо гирифтен шумо, чанд сум гирифтен, барои чӣ истодаи хонатонда, умуман сар доданӣ ҳастенша ё ки нестенша. Ин маслаи ман инҷо омада. Ин черепахаи мо нахаридем. Ина апаи мавҷигул вай кардан, подарка кардан. Аз зоомагазин 50 сомонда харидиян. Аз зоомагазин 50 сомонда харидиян. Барои ҳамин нилуфарда подарка карданша. Ва ҳамон рӯз хонаи мода истода ҳамин черепашкая ки подарка кардада. Да. Ана вай рости гап дил мо намешад.
бернда сар доданда барои он ки саг пага он кас мехояд ша хонада аз сабаби кози зимистон ҳаста зимистон Mehre kamera. Boşa baya mehre. Ama düz mehre. охи сартиам ша чӣ хеле ки гуфтам бернда саг пак ҳам хад чизо пура барои ми хубтараш хонада истад нигоҳ мекунем шамо ҳарчи метием ша бо тобистон вақте ки тобистон буд чанд бор берун бировардем ша парк бурдем ша бернда сар додем ша ки то ки гардад исусу лаф хӯрад аз сабаби кози зимистон ҳаст барои ҳамин кӯча намебурем шақа Бабай запуска балатир. зоопарк бурдем ша моҳо нилфара оиша бофтай бо кани пушта нишонтай ҷонана намахе анамахел дӯстони азиз биён акнун ҳамин кати влогро ба охир расонем хайрхуш кунем маҳози ҳамахона дастрӯшӯӣ тоза кунӣ ман биёем ҷа сиёвуш дастроша шудаги рӯз корои ман ҳоли буд нашудагӣ тамом нашудагӣ гӯем перчаткиҳо истода ози дастром ҳамин кати мешум ҳамин кати тамом дӯстони азизу гиромӣ хайр дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен то пагоҳам имрӯза влог кӯтоҳ шуд боварӣ дорам ки насиб иншоалло пагоҳ бо видео бисёртар мешаваду хубтару ва интереснитар мешудагист пага борка кунем кани хонаҳоя насиб бо ҳатман нишон метиҳам ҳама ҷоя